Гирёну нолон гаштаанд. Э мусулмонон, бибинед, ин чӣ даврон омадааст, вақти бадбахтии гумроҳӣ ба халқон омадааст. Илмро ҳиҷрат намонду олимонро ҳурмате, вақти танбуру рубобу нола шодон омадааст. Олиме аз дар дарояд бо ҳазорон илму фан, мардумон гӯянд, ки ин муриди шайтон омадааст. Суфие аз дар дарояд бо ҳазорон оҳво, мардумон гӯянд, ки соил аз паси нон омадааст. Кофире аз дар дарояд бо ҳазорон ҷабру зулм, мардумон гӯянд, ки шоҳ аз пеши султон омадааст. Духтарон бешарм гаштанд, кӯдакон бас беадаб, лофбозӣ, ишқбозӣ кори пирон омадааст. Мардумон кабгу кабобу меваҳо оранд ба пеш, ки фалонӣ назди мо имрӯз меҳмон омадааст. Саъдиё, рав, хок шав дар кӯи соҳиб давлатон, ин ҷаҳон дар назди ту монанди зиндон омадааст. Ва охири даъвона.